Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден. Ҳама каса ба канали ман, подписчикои нав хуш омаден. Ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳотон, барои комментариҳои хубтон. Подписчикои азизи ман, лайка фаромӯш накунед, то охири навор ҳамроҳи ман бошен. Имрӯз навори мо влог меша. Духтаро қатъи шумо ками суҳбат аз куҷои рафтанои мо шумо аз мо бохабар бошен. Имрӯз вай рафта будем қуртобхонаи олим дига ҷо кӯчондияншам 112 микрорайонда нав кушодиян. Амуҷа рафтем беҳад қуртобош бамаза ёд карда будем набудем. Имсол рафтем беҳад ҷошам уютни ҷои наст духтаро. Баъд нархшам уқа қимат нестай. Ҳами қуртобои олим ҳам бамазае. И реклама нестай духтаро. И ҳами чизе ки ма да маъқул меша барои шумо тавсия медиҳам духтарои хушрӯ. Иҷада боинем парда дора маҳкам мекунӣ оилавӣ мешинем. Иҷада ҳамроҳи фарзандо ҳама каса омада будем. Ҳами фатирош беҳад фатирои бамаза, фатирои қадқади руғани мулоимак. Хеле бамазада духтаро. Духтаро касе ки то ҳоли фикр дора, то ҳоле ки регистратсия нашуда, як компания беҳтарина ман барои шумо пешкаш мекунам ки и дар ҳақиқатан занҳои мо ҳамаш дар ин компания кор кардистиянд. Ман кӯшиши ғайратам барои чие духтаро ки мехоҳам ки шуморам бекор нашинен, дар хона бошен ба мисли мо кор кунен. Вақте ки дар хона мешинӣ ай бепулия ай фикра зиқ мешавад. Дар куҷое набошен, дар кадом давлате набошен, ин кора карда метонен. Ҳамаш тариқи онлайн интернет ай духтаро. Я ватсап қатъи шумо метонен кор карда. Айни ҳол ҳозир замона пешрафтагия ҳама интернет дора, ҳама телефон дора. Компания беҳтарин компания ки розыгришо бисёр мекуна, бонусоша баланд кардагиай, ҳар як каталог як хел падаркҳои беҳтарин мондагиай. Бо передновогодни агар регистратсия шавен, ҳам хел розыгриши зур, ҳам хел падаркҳои зур аз тарафи каталог шумода дода мешавад. Фақат осони кор да чия шумо метонен обученияша бесплатна бихонен. Аввал бихонен духтаро, бифаҳмонатон ҳамаша, баъд регистратсия шавен, кора пеш барен. Регистратсияра вақте ки обучения мегзарен, регистратсия мешавен духтаро. И хоҳиши худтона, иҷа маҷбурӣ нестай духтаро. Маҳсулотош ҳалолай. Инай маҳсулотош ҳамаш ҳалолай. Ҳами фаберлика баъд розыгришош мада маъқулай. Ҳамаи чизои зур мемонанд дар розыгришаш. баъд ҳами хел чизои нав омадагиай. Борои ҳар ҳами каталогда як чизи навигарӣ меша дар каталогшон. Кремош нағзай. Анами термокружкара барои шумо тӯҳфа метиҳанд. Термокружка вай оба гарм нигоҳ медорад ки ҷой баренша. Баъд яктай дига бо чой тӯҳфа метиҳанд. баъз номи наставник шумода чаолайн тӯҳфа карда мешавад. маошош баландай. Бо забони худмон аз Россия аз куҷое набошен метонен регистратсия кунед. Духтаро ҳозир нависен номерошон дар рӯи экрана, регистратсия шавен, аз розыгришо қафон намонен. тӯҳфаҳои солинавӣ барои шумо мешава. духтаро и забони узбек забонҳо ҳам боша мешава. забони узбекиро беҳад нағз медонанд. кадомитон ки мехоҳен аз Узбекистон бошен, аз Тоҷикистон бо забони узбекӣ ҳамаша барои шумо мефаҳмонанд. кора пеш барен духтаро. дӯстони азиз, имрӯз манту кардам. Манту бо каду, гӯштам дора, баъд димарам дора. май дареза кардагиам. бинен чӣ хел дар видео метоба. ҳами тесташ беҳад мехки омадагиай. аҷоибот. мулоим. бозие мебардорам. И барои чӣ ҷаш чиштай ки танаи манту пазакда расидай. часпидай. манту ҳамчор лист кардам. мантуи кадуги каду доштум безеб шидеста буд. дилам сӯхтак. барои кадуи калони хеле болош сабз буду, дарунаш зарди хеле хушрӯ. бинен чӣ хеле зардиш. заб зард набуда, хеле кадуи бамаза буд. як бор када будем бо кардам. гӯшто метоба бине, гӯштош тофтестай. ма кадуи холишане хати гӯштош хеле маъқулак, не ки самбусада, кадуги холи. ина дӯстони азиз оз мебардорам. духтаро келин мона пирсиден, чанд бор шуд мепирсен. арӯсака таваллуд карда буд. очилиш биромад.
аҳамият додиянд ки чида нестай хонаю чад рафти келин то нестай келин мон вай шуд там вақти таваллуд карданда маиб шуд я бор оператсияш кардан юдач неғалтид бо оператсияш кардан да ҳаққиш дуо кунен тестарак нақс шава баъд миёремша хона сами главни саломатиша юсуфҷон созай ниничамон созай ма тез хабаргирӣ меравему лекин ман навор накардам ростиам хел мерем саросима 1 соат мешинем мехезем мебиёем ҳамин савол буд духтаро соқ саломат ҳар душ созану ҳамин камтар рози баъди оператсия мумкиниш нестай хеле пастельный режим кардагианша нақс шава мебиёремша ако точни ҳоли бо ягон рӯз дига дар видеом мегум ки чӣ хел шуда михай занакои мо медонанд разриф шудаги разрифи безеб шуд ҳамуда айсар бо оператсия карда духтарои рӯз я чӣ нишон метиҳам либоса шуштум шудам баъд ачиска барабанам хел вай знак шубромадан гирифт ки ҳами бояд ачиска барабана кунӣ баъд либосоро гирифтам либоса шушт баъди ҳами знака бировард гуглда задам ки гирон бояд мекардай ҳар чанд моҳ пас як моҳ пас агар бисёр стирка кунӣ нишон медодай ачиска барабана бояд гиронуш кунӣ лекин ягон айна ҳичи намеандозӣ и худаш ҳам хел мешуштай ма барои ҷиҳози сёмка кардестам ки и ҳаму айнаву чизое ки медозем лучи гел будозӣ нақстар будай ҳаму айна да барабана пуштош рис мекардай об намешудай и уже пур мешудай вақти рафтанаш да ҳаму роҳи шлангаш хати забити мешудай ҳами знака аки стиральниёе ки пеш буд во надоштанд мо пеш доштагӣ монда хали набуд даже мо қазоқистон дам будем ӯ стиралниям ҳами функсияра надошт ин ҳами дошта ачиска барабана эко самсунгда будай лекин камта овоз дора ҳами самсунг ай ҳама нағзаш хиёлум LG мо гирифтем баъд фаҳмидем овозша баъд духтаро я чиз дига ки нами кафкоша бинед нами аму айна дурнушда будай ма барои ҳозир ба гел шуштестам я мошуд ба гел шуштестам и пеш омадагӣ монда ба айна мешуштум вообще там чанд соле ки ида истифода будам ба айна мешуштем аки ҷа бисёр истифодаш намебурдум набудем да иҷа хулоса ки ҳами ҷамъ мешудай кадомитонда ки ачиска барабана меброя истифодаш барен тоза меша стиральни баъд запах ҳам намекардай умуман ягон чи бояд на уксус об лимони кислота ҳичи добавкаш намекардай ҳами функсияра агар медоштай худаш мешуштай ма ҳами хафоша бинен дирни вайштам чихе пури кафкай ина миёра ма дидам ҳайрон шуд барои гуфтам бия навор кунам подписчикам да нишон дидим ки ҳам хали ҳодиса мешудай ина қариб 2 соат буд ина нав аганияд 15 минут шуда шуштестай дӯстони азиз фасони киртата нишон тегуфтен дигар ма камтар кор доштам фаромӯш кардам амира якида ёдам зад гуфтам биёд ҳами влог нишон тиём ки духтаро пурсидан фасони киртама инами хел ҳами последний киртаи велюр кардагима обычный лодочка намхе кругли кардам хай даҳанаш майда ай духтарой инами вақти мепӯшӣ майда акай сатрки мекунем дар кор неста михе хушрӯай ҳам баъд як қатор немихел фасонша немихе як қатор чичиндам муҳраи радужни по цветаш мешад ки сафед кунам ман намехом ярк шава мада мефура ҳамин чиз нежный по цвет биёя остинаш инами хел буд остинаш ина бинед манжет иҷаш камта сборка меоя остнуш хали фонарик меган ами ҳози моддаи ҳозира кушодай остнуш кушодай анам хел манжетак дора як қаторак иҷашам ина муҳраи бирӯзовый цвет хушрӯакай нежный кирта дарозай беҳад дароз кадагием барое ки ира эзори худаш хати пӯшида намешавад дигар хел эзор кати мепӯшем баъд дароз ози ҳами велюра хиёлам дароз хушрӯай чем короткира ина духтаро дарозиша бинем хеле просто ҷои баландӣ бо дарда буд неудоб набуд ва иҷада гуфтам хушрӯтар ман пешакша нишон тиём инам хелай фасонаш баъд духтаро чиз пардара румтур гуфтен чанд бор гуфтам пардора кунам бо як чизи дига моли мондай кухнира камтар вай кунам
якҷоша бояд столи дига заказ мекунам, насиб боша, баъд шумода нишон метиҳам. Ин ҳами пардаи нав заказ кардагим, ин ҳами хелай. Ин ҳами залда духтаро. Ина пардаи залом. Оли румтур иншолло мекунам то. Иҷа як шифонер омадаги ҳами залда. Шифонери то боло. Баъд мебела духтаро пурсидем ки чӣ хеле ҳами мебел глянцеви боша ё матови ина материалша бинед. Савол бисёр буд. Подписчико барои кухни гарнитуршунам глянцеви гуфтанд. Ман ҳама як хоном ҳамаи чизо ман яхе глянцеви кадагиам. Матови ай глянцеви арзонтарай, лекин ма матовира вақте ки хонаи учам дар ремонт кардем пешаи хонаи худам уҷадас як сол пешаш матови кадам, матови маъқул нашуд мада. Дамобай занг задан духтаро. Вай гапам аёдам биромад, бораи мебел буд ба фикрам. Ҳамин мебели глянцеви нақстар будай. Ма вақти матовира заказ кардем, ма уборкора ки ма кардам пешаи туй буд, мешакам хиёл мекунӣ кӯҳнаҳай. Хай ки бо вкуси ҳама ҳар хелай, ҳама ҳар хел мехоҳа, мада ҳами хел шуд. Баъд ҳами глянцеви чиша нағз дидам ки як бор мешакам, хе блеск метиҳа, хе приятняй одамда. И савол як подписчик додаги буд ба наздикӣ барои ки мебели хона ма гуфт кардистам чӣ намуд кунам, глянцеви матови чӣ намуд мо дадай. Ҳами ёзи ма сери кадагим, и чанд цвет дора, сафедшам астай, бежевишам астай, любой цвети шумо мехоҳед. Устои ҳамун мебел созкунтонам нишон метиҳа, вай телефоншонда дора суратоша, маъқули дилтонам мегӯед, заказ мекунед. Мада ҳами сери барои ки ма ними чизои хонам сери буд, ай ҳами ҳисоб сери кардам. Шумо метавонед дигар цвети хитона кунед. Барои абоёи ма сафедай мебела сери кардам, даром серияй. Ай ҳами ҳисоб духтаро. Ина пардарам бинед, як қабатш серия, як қабатш бежеви, хай туршан мехе сафед кардам. Турсаб сафедай, поёнш камтар амехе узор дора. Ман нежни гуфтам шава. Амехе чизои нежни мада маъқулай. Грубие нағз намебинам бисёр кружева дошта боша. Намехе дӯстони азизи ма камтарак вай буд. Абзор меган румтури ҳами зал, зали ма ҳамияй. Ина қолин шахай нишон дода будам. Вай мебелай намехелай. Глянцеви кине лучи хубтарай, камтар қиматам боша материали глянцеви. Хиёли ма ки глянцеви дига хелай вақте ки матови блес надора ё неким шакиданашда камтар ваяй. Тозашам мекунӣ, хеле нав наметова. Хай бо фикри ҳар кас ҳар хелай. Дӯстони азиз, саломат бошен ки то охири навор ҳамроҳи ма буден. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо боша. Лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. Бо мо бошен. Ина духтаро асалҳои тозаи тавилдара ҳастай. Кадоми харидорӣ мекунанд, номеро дар рӯи экранай нависен. Ин ҳами банкачаш 25 сомон. Асали тозаи 500 граммай. Ҳам лаборатория гузаштаги, ҳам арзон додесиян, скидка додесиян. И усола асал будай. Ана свежиш ина намудай. Инаи свежиш 50 сомон. Ака ҳами сола асал чанд қайбисам қадорворӣ мешава. 650 грамм будай. Килош 80 сомонай. Тоза ина ма худамда харидорӣ кардам. Кадоме ки да мехоҳен, ина номеро дар рӯи экранай. Сертификат дора, 100% асали тоза.